қаллобӣ аз ҷиноятҳои паҳнгаштаест ки милитсия мунтазам ба қайд мегирад. дар ноҳияи Спитамен нисбати Фарух Халимов, сокини 34-солаи шаҳраки Палос, ки қаблан 5 маротиба барои мардумфиребӣ суд шудааст, боз бо ҳамин ҷурм парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. ба ҳамин монанд милитсияи ноҳияи Деваштич ба тақаллубкориҳои Ашраф Мавлонов, сокини ноҳияи мазкур, ки ӯ низ ба мардумфиребӣ одат карда пештар 3 маротиба суд шудааст, нуқта гузошт. дар ин бахши барнома аз услубу шеваҳои ин ду мардумфиребӣ гузаро маълумот дода дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳушёру санҷидакор буданро тавсия медиҳем. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Спитамен содиршавии силсила қаллобиҳоеро ба қайд гирифтанд, ки муайян кардани шахсияти содиркунандаи он бо баргузории методҳои оперативӣ имконпазир гардид. шаҳрванд Ҳалимов Фаррух Муиддинҷонович, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон, ки қаблан барои тақаллубкорӣ 5 маротиба суд шудааст, аз гузаштаи доғдоркунанда хулосаи зарурӣ набароварда, боз мардумфиребиро мояи даромаду рӯзгузаронӣ ҳисобид. Борои фиреб мо нисбати анои Спитамен одамое ки гӯштфурӯшое ки одам коргари нозирати андози маърифӣ карда борои фиреб пул гирифтам. гумонбаршуда Фарух Халимов ин навбат бо услуби ғайримуқаррарӣ ҷиноят содир намудааст, яъне бо ҷарбдидаҳо рӯбарӯ вонахӯрда бо истифода аз алоқаи мобилӣ ба онҳо худро корманди нозироти андоз муаррифӣ мекунад. то санаи 14 март тафтишоти пешакӣ 10 ҳолати кирдори қаллобиро ба қайд гирифтааст, ки зарари он наздик ба 25 000 сомонӣ баробар аст. илова бар ин боз ахбороти мазмуни мардумфиребӣ дошта дар истеҳсолоти тафтиши пешакӣ қарор дорад. дар асоси аризаи шаҳрвандони ноҳияи Спитамен ки бо қассобӣ дар ҳудуди ноҳия машғул мебошанд, бо фурӯши маҳсулотҳои гӯштӣ муроҷиат намуданд, ки худашро ҳамчун корманди намояндаи нозироти андоз гирифта аз мамурдагон бо роҳи фиреб маблағҳои пулиро тасарруф кардааст. инчунин дар рафти тафтишот муайян карда шуд, ки Ҳалимов Фарух Муиддинҷонович якчанд ҳолатҳои дигари ҷинояти қаллобиро содир кардааст, ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Хуҷанд муайян гаштанд. даҳҳо ҷарбдида сокинони ноҳияҳои Спитамену Бобоҷон Ғафуров, ки фаъолияти соҳибкорӣ доранд, ба хусус қассобон, ба суханпардозиҳои бардурӯғи корманди андози қалбакӣ, пешсудшуда ва рецидивист Фарух Халимов бовар карда, баъди суҳбати телефонӣ тавассути ронандаҳои таксӣ ба ӯ маблағи пулӣ интиқол доданд. масалан 6 нафар соҳибони дӯкони гӯштфурӯширо бо ваъдаи мусоидату дастгирӣ дар самти пардохти андоз фиреб додааст, ё ин ки худро дар симои мақомотҳои давлатӣ муаррифӣ намуда маблағи шаҳрвандонро ба даст овардааст. як кас онда телефон овард, гап задам, ман коргари налог буд, ягон проблема бошад дастгирӣ мекунам, 500 сомон тегу ва додам, баъд фаҳмидам ки ҳамон машиннегидаст. санҷиши ахбороти оперативӣ аз ҷониби нозирони минтақавии милитсияи ноҳияи Спитамен симои аслии Фарух Халимовро бори дигар ҳамчун қаллоб ба ҷомеа мешиносонад. нисбати нафари чорасоз, ки имрӯз дар кори худ бечора гаштааст, бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. акнун нозири қалбакии андозро подоши амал ҷазои ҷиноятӣ интизор аст. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии Фарух Халимов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд.